даро бегум зани ин амира биё душмон акунам хеса бахшиш пурсидай тамом тема махтам и кадомеро чизе мефурдай тоҷика мегуфтай дуруст пас мехесай бахшиш мепурсидай тамом тема махтам амиқа гавзанин амиқа зур дорем гапое ки ами гуфт ягон тоҷики химон мегу мекиштениш валло да бутулка мешнундениш фаҳмидед озанира ма чакира я гапо гуфтай бо ирӯз хесиям блогерои мо видео доран ки ина бахшиш пурсито всё давшен ами ай дастон кор намелез накнедам хали коро инами шумо ҷазир кадем билядамара инам хали киси зано тоҷикистон мерам бо даттанои ам ё ҷелаки ҷомара мепӯшонед обуруям ҷелаки ҷомарам да замин задагем билад чизе мефордай тоҷика мегуфтай дуруст пас бахшиш тамом тем маҳкам и ҷангандозӣ нест халиша бояд дасту поша бушканӣ ки дигарошда ибрат шаваш то би тоҷика лезид тӯли 3 рӯз 4 рӯз кадом қавр буде нав пайдо шуде суде смс комментаре нависак алло ҳидоятон кунад тоҷик бояд кини тоҷика букова зуро фақат ба сари тоҷика зурӣ зур мебуде и қарӯза гав мезиде барои ба сари узбека зурӣ кардан аудитория блогерӣ дар кор набуд аммо баъзе ин блогерота дидум дума да текун задану ҳуй хӯрдан ин мода проблема дар кор нест кнав ба мана сторис кнав видео кунак шидиям да қавро буде се ки дамо дар кор буд бадбахт баъди видеокунишки душном кард ба урусӣ мо бо вақти баъди видеоҳои мо 1 соат баъд видеои узбекӣ кард гуфтем нест 3 рӯзга мо дабиват кардем ки ба урусӣ видео кунад бахшиш пурса аз тамом миллати тоҷик алҳамдулиллоҳ палучат кардем результата додем ту кадмет зури уна узбек уна мақомоти узбекистон фақат ба сари мора кадмет гап дори пага соати 18:00 ба Москва ба 8 ба вақти тоҷикистон будро дефи